ассалому алейкум дӯстони азиз, созер назен саломатиё хубае. Бозори Корвон даем нигоҳ кунед. Рӯ ба рӯи дуюм дарвозаи пажарка нигоҳ кунед. Аз тарафи Тиллобозор ана мин нуқтаи савдо омадагем. Магазини Апаи Фотима беҳад сачоқҳои хушрӯ доранд. Дариҷа нархшон бовар мекунед аз 6 сомон сар мешава. Аксияи беҳтарин рафтеста ҳама чиро арзон кардаган. Марамад ози бо ворид мегардем. Умумӣ карда ма шумода нишон метим. Бинен банёи фасон 50 сомон шудай бовар мекунед. 80 сомон буд 50 сомон шудагай. Ана ин тарафа биненда аз 6 сомон сар мешава. Борои ино ҳамаш оригиналай. Ҳам бори Турция, ҳам бори Гуанҷу ва ҳам бори Тошкент. Марамад омада аз наздик бо бинен. Ира бинен будай 6 сомонай фасони шабинен духтаро мана 10 сомона доранд, 6 сомона доранд. Аз ин тараф бобинен 15 сомонаву 10 сомонаву ҳар хелай. Ози ворид мегардем аз дохил низ ма шумода нишон метам. Аз ин тараф бу 35 сомона ҳам будай диден. Тамошобинони азиз, мана вориди нуқтаи савдо мегардем ва ира бинен чихо бисёрай интихоб. Арусако, занҳои азиз барои хона беҳтарин сачоқҳо бо нархи дастрас ҳам дона доранд, ҳам обтови доранд. Марҳамат муроҷиат кунед, бо пурра шумода мефаҳмонанд. Инчунин анам хел комплектҳоям ҳаст. Комплектҳои хушрӯ доштиянд, домоду арӯз, наборои фасон доштиянд, халатҳои банниҳои хушрӯ доштиянд. Марҳамат ина муроҷиат кунед. Ман рақамошонам мемонам дар рӯи экран. Барои маълумоти бештар марҳамат хучона метавонед ки пурсон шавед аз хучон. Мана ин қисмам биненда чихо бисёрай беҳад фасонай. Баъд медонед духтарако иҷада инчунин дастархонҳои хушрӯ доранд. На бисёриё дастархон мепурсанд ку марҳамат ина дастархонҳои оригинала бо нархи дастрас аз анамин Апаи Фотима метавонед ки харидорӣ кунед. интихоби васеъ бо нархи дастрас. бисёри бад хоҳиш карда будем тамошобинон. марҳамат ма шумода анамин намуд наборои фасон пешниҳод мекунам. аксия рафтестай дар магазини Апаи Фотима иноро 45 сомон кардаган. духтаро нигоҳ кунед чихе набораки хушрӯай. ина арусако духтарако беҳтарин вариант аз ин медонед. ҳамқа расветкои хушрӯ дора. ира бинен вариантҳои фасон доранд. инами як набори хушрӯви фасон 45 сомон аксияда. ира бинен ишаишта хушрӯа, ишаишта хушрӯ диден чанд модел дора. ҳамаи бори новинкаяй дар магазини Апаи Фотима. марамат биёен ай пеш бобинен. касоне ки имконияти омадан надоранд пас биёен бозори Корвон тарафи Тиллобозор байни чанду чандаен шумо байни 11 биёед. байни 10 و 11 даен тамошобино аз берун ба ҳазур пайдошон мекунед. нигоҳ кунед рӯ барои дуюм дарвоза мешавад. вай аз тарафи пажаркай аи магазин бошад, аз тарафи Тиллобозор. тамошобинони азиз беҳтарин иқдомай бовар кунедам қа хушрӯайна барои арусако мегирен, барои хонаотон мегирен. духтаро ина нигоҳ кунед нарх арзон шудагай. як набори фасон 45 сомон. ва духтаро нигоҳ кунед грандиозни аксия рафтеста. бинен чихе полотенцои фасони хушрӯи банни 80 сомон буд. аксия рафтестай 50 сомон кардаган. ира бинен чихе хушрӯчанд. духтарако марҳамат муроҷиат кунед, дастафкатон мекунанд агар ки омадан натавонен. нигоҳ кунед модел чихе бисёрай кадомеша мегирен 50 сомон. мана полотенцои фасон нами қисм ҳамаш аксия рафтестай банниҳои калони хушрӯан нархшон 50 сомон шудагай. успет кунед иҷада бо вишивкадорошам ҳастай диден аз 80 сомон. ва ира бинен духтаро ино бо 35 сомон шуда. иам банниай диден и хели нарх ягон ҷода нестай. тамошобинони азиз ира бинен ҳози аксия рафтестай 35 сомон банни вишивкадор. барои туҳфа мегирен, барои хитон мегирен. духтаро беҳтарин вариантҳо ҳатман биёен. бозори Корвон тарафи Тиллобозор байни 10 و 11 дарвоза мешавад. тамошобино рӯ ба рӯи дуюм дарвозаи пажарка. аз берун ҷо доранд. магазини Апаи Фотима гӯян нишонтон метиҳанд. бари дунёи нав даянд. рақамашон ҳаст. агар суроғашона наёфтен марҳамат метавонед муроҷиат кунед, занг занен, доставка низ доранд. занҳои азиз бовар кунед як намуд дастархонҳои фасонтон ёфтам аҷоиботанд. бинен чихе хушрӯай. интихобуш хеле зиёдай. бо вақте ки шумо аз ин чандта харидорӣ кардаен як комплекти фасон сачоқ шумода туҳфа мешавад. бозори Корвон тарафи Тиллобозор байни 10 و 11 дарвоза аз берун айраҳшон. марҳамат рӯ ба рӯи дарвозаи пажарка мешавад. рӯ ба рӯи дуюм дарвозаи пажарка мешавад. магазини Апаи Фотима. марҳамат биёен духтарако нигоҳ кунед чихе дастархонҳои фасон. мана бинен ина 150 сомон. ина
150 сомон чанд метра яй 315 ва 315 ира бинен чихар калони хушру гипюрдори фасон 150 сомон ай дариҷа бовар мекунен духтаро ина барои савдо мегирен барои хитон мегирен марамат метавонен биёен ина мудуш чанд сомай ина 150 и акция то рӯзи шанбе то рӯзи якшанбера акция давом дора марамад ина метавонен дастархонҳои фасона бо нархи дастрас харидорӣ кунен аз 150 сомон сар мешава қиматиш чанд сомай 400-500 сомон туркиян баё мана марамад ира бинен инами чанд сомай 300 ҳамаш диден чихи хушрӯ жемчук дора ки фасон ина мудуш чанд иш 400 сомона ина ира бинен духтарако ира бинен чихи фасон 400 сомон ҳамира гирен салфетка падарка аз ҳамин 400 сомон вақти харидорӣ мекунен ку духтаро байнша бинен чихи гипюри хушрӯ дора салфетка набори салфетка падарка мана ин хел набори хушрӯ шумода падарка мешава вақте ки дастархон харидорӣ мекунен аз ин нуқтаи савдо дар ҳақиқат ҳам интихоб зиёдай биненда чӣ ранги маҳхулай то на рангора меёбен аз ҳамин 150 сомон сар мешава то 400-500 сомона нархи дастархонҳои фасон дар магазини Апай Фотима тамошобино успед кунен биёен то рӯзи якшанбера аксия рафтестай ҳама чишона арзон кардаган ина и цветам бисёр мепурсанд на марамат ира светкаям ҳаст и чанд пулай 250 сомон будай диден хушрӯ байнша бинен гипюрдор фасон диден духтаро барои шумо занои азиз 250 сомон мана биёен интихоб зиёдай касоне имконияти омадан надоранд ман рақамашона мемонам муроҷиат кунен дастафкатон мекунанд инчунин дар магазини Апай Фотима анам хеле лицевой полотенцои хушрӯра арзон кардан ҳамино 35 сомон буд ҳозир 20 сомон шудагай бинен чихи хушрӯвай турецки тоза 20 сомон духтаро успед кунен биёен то рӯзи якшанбера аксия рафтестай аз аксия қафон намонен ина кадомеша мегирен лицевойо ҳамаша 20 сомон кардаган диден чихи интихоб зиёдай аз наздик ҳамаш мода нишон тиям мана марамад нигоҳ куненда бисёриё барои сару пои арӯс бисёриё барои арӯсако мегиранд марамад иҷада ҳам лицевой ҳамаи чи ҳастай бовар мекунен арзонай нархошон аксия рафтеста ина аз аксия ҳатман истифода бурда духтарако биёен харидорӣ кунен ана ин намудо боша 40 сомон буд ҳозир боша аксияда 25 сомон кардаган калони хушрӯ лицевой аяишам лицевои фасон калони хушрӯ бо ира светкоша бинен охи дар ҳақиқат ҳам материалш хушрӯ духтаро биёен ай пеш мебинен маҳқултон мешава баъд нархи беҳтарина ина чанд пулан иам 25 сомон хушрӯгиша диден ҳамаи ҳамино новинка мана марамад барои арӯсако биёен бурд мекунен модарои азиз аз ҳамин аксия истифода бурда штоб кунен биёен аз аксия ино тамошо бино як расветкаш мондай бинен чихи хушрӯве ҳастай ки качестваш да гап нест ино банниян калонан 65 сомон буд ҳозир як расветка ки мондагиай 45 сомон кардаган марамад биёен бозори Корвон тарафи тилобозор байни 10-ум 11-ум дарвоза мешавад тамошобино аз берунай бари дунёи навдаян ва тамошобино аз аксия қафон намонед нигоҳ кунед духтарако банни полотенцои фасони хушрӯ качестваша бинед худаш маълумай чӣ хелай 35 сомон шудагай калони фасон мана 35 сомони шудагай дар магазини Апай Фотима духтарако беҳтарин аксия рафтестай успед кунен биёен бозори Корвон тарафи тилобозор байни 10-ум 11-ум дарвоза мешава аз анами берунай дарвозашон нигоҳ кунед даршон аз берунай ба ҳазур меёбен марамад духтарако беҳтарин аксия рафтестай инчунин анаи моделоша бинен ҳаминоям банни полотенцои калони хушрӯвай нигоҳ кунед иноша 50 сомон кардагианд бовар мекунед нархи беҳтаринай арӯсако духтарако занҳои азиз касе да мисол полотенца дар корай ҳатман биён лицевой банни ҳама намудаш ҳастай нархошона ҳамаша арзон кардаган мана бинен банни 35 сомон сар мешава манаи моделиш бошад 50 сомон ҳамин 80 сомон буд ҳозир аксияда бошад 50 сомон кардагиан мана биёен бо аз наздик бинен касоне имконияти омадан надоранд рақамошон ҳаст дар рӯи экран муроҷиат кунен дастафкатон мекунанд бинен хушрӯване
мана марамат 6 дафасон 6 дафасон рӯ ба рӯи дуюм дарвозаи пажарка мешава ин нуқтаи савдо. ба наздикӣ 23 феврал тамошобинот занҳои азиз намедонен мардотонда чӣ тӯҳфа кунен. ина варианти беҳтарин барои тӯҳфа нигоҳ кунен. дар мағозаи апаи Фотима анам хел сачоқои фасони дутарафаи махировне омадагай ҳаминора 90 сомон мефурӯшанд, лекин барои шумо аксия кардаган 70 сомон. бани калони хушрӯай ҳам қафасонай нигоҳ кунен дутарафаай ҳам қабура светкош хушрӯайра бинен охи беҳтарин вариантай калони хушрӯ мана марамат ана инам дошам аст инам дошам аст чанд расветка ҳастай ҳамаи ҳамино нархошон барои шумо 70 сомонӣ штагай ана инам дошам ҳаст нигоҳ кунен тамошо бино иёям хушрӯй астан ки ира бинен марамат калонан нархошон барои шумо 70 сомон. тамошо бинони азиз аксияи беҳтарин рафтестай дар мағозаи апаи Фотима доставка низ доранд. ина чӣ варианте маҳқулайтона инами тарафа метонен омада бо нархи дастрас харидорӣ кунен. аз 90 кам набуд лекин барои шумо подписчико 70 сомон кардаган. дар асл бошад иҷа ки омаданӣ бошад бани полотенца ки дар кор бошад ай 35 сомон сар мешада аз 35 сомон сар мешава. биёен хитон бо аз наздик бинен да духтаро маҳқултон мешава. бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 10-у 11 дарвоза аз берун айдаршон тамошобино ба осонӣ меёбен. рӯ барои дуюм дарвозаи пажарка мешава. марамат рақамошонам ҳаст дар рӯи экран омада ки натонен нависен доставкатон мекунанд. ира бинен ёям хушрӯа мана иноям ҳамин нарх бовар кунен 100% пахта борои ино ҳамаш бори туркиву гуанҷӯяй тамошобино омада бо Тошкент бо Тошкент марамат биёен. ира бинен охи духтаракои қа хушрӯчаяне кухни полотенцои фасон омадай мана марҳамат чанда расветкашам қа хушрӯ чанд расветкои фасон овардаган мана ино круглишай дидан гипюр дора 10 сомон бовар мекунен 10 сомон дар мағозаи апаи Фотима. тамошо бинони азиз аз анаи моделоям ҳаст бинен хевай дорада беҳад хушрӯча аз инам чанд расветка доранд 10 сомон беҳад калонакай хушрӯвай мана беҳтаринай шута истифода мебарен 10 сомон дар мағозаи апаи Фотима. бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 10-у 11 дарвоза мешава. тамошобино даршон аз берунай нигоҳ кунен рӯ ба рӯи дуюм дарвозаи пажаркаяй марамат тамошобино бо биёенай пеш бинен иҷада беҳтарин интихоб барои арӯсако барои мисол занҳо барои хона инамин чизора меёбен бо нархҳои дастрас. ина духтарако боз як аксияи дигар дар мағозаи апаи Фотима нигоҳ кунен. ина инҷа чӣ намуд пастелни биллион мебинен ҳамаи ҳаминора барои шумо 150 сомонӣ кардаган. ина кадомеша мегирен 150 сомон бинен чихел хушрӯчаи додама калон фасон хушрӯ 150 сомонӣ. бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 10-у 11 дарвоза даян даршон аз берун ай тамошобино мана рӯ барои дуюм дарвозаи пажарка меафта. хулоса биёен ҳама чира арзон кардаган бо арӯсакое ки мисол барои туқоз харидорӣ мекунанд комплект мегиранд ҳамаи чи ҳамашта бо скидка мешава. хулас беҳтарин ҳам скидка мешава ҳам тӯҳфа мешавада мана марамат ҳатман интихоби беҳтаринай омада аз наздик бо бинен. тамошобинони азиз мағозаи апаи Фотима омадагем нигоҳ кунен анами бани халатои фасон да аксия рафтестай 350 сомон ҳозир боша аксияда 250 сомон кардаган ҳам хушрӯи чанд расветкаш ҳастай размеро ҳамаш ҳастай. инчунин дар мағозаи апаи Фотима дигар моделоям ҳаст аз ҳамин 150 сомон сар карда халат меёбен нигоҳ кунен интихоб чихел зиёдай аз 150 сомон сар меша нархи халатошона қимат наборотон чанд смай наборои хушрӯра диден духтаро 700 сомонай анама ҳозир боша аксия дар 350 сомонҳо рафтеста ина аз 350 250 сомон кардена. бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 10-у 11 дарвоза тамошобино аз берунай даршон мана мағозаи апаи Фотима рӯ барои дуюм дарвозаи пажарка мешава ҳам қохушрӯай борошон ҳамашта ҳозир аксия рафтеста ина духтарако ина барои 23 феврал метонен омада тӯҳфа гирен. одамам қа бисёрай тамошобино бовар кунен боварӣ дорам шумо да маҳқул меша барои ки нархошон ҳам арзонай ҳам дастрасай.